салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу бародарон. ҳоҷи маъруф ина бобои Аббос дуод метавад бахшиш мегӯяд барои ахораташ. ина парвардгор ҳоҷи маъруфҷон барори котяу кусоиш котяу хунаи худоро насиби зиёрат кардана. ай қаз қавала худонга даву дуое ки ба шумо кардам у дуоро вазворат гардондам ҳоҷи маъруф гирифтам. худованд доимо далав даан ту табассуми ханда боша. ай ҳамаи офатҳои дунё худо эмин туб дорад. доимо тиё зуҳое дадид доре худованд ҷомаъ амал куша. парвардгор 11,000 олам ҳоҷи маъруфи ҷун ду фарзанди солими қуръонхун афтияхун ба амри аллоҳи меҳрубон ёсинҷон муҳаммадҷон насиб гар кабинети 14 ба кабинети ҷомаъ 14 кабинети 14 ба қувват ба қувват ку зинда иншаалло бошед. миёем қатид мешинем дам мегирем кабинет 14 мерем иншаалло личеникини меберем ё насиб тамоми намо Аббос Сади зинда бош ҳоҷи маъруф шӯраҷон боби сангҷон зинда худованд бошед. доимо далав дан табассуми ханда боша. ҳамаи офатҳои дунё нигаҳ туб дорад. бародаро бобои Аббос беҳтарин инсон ай.